Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарони азиз, дирӯз навореро барои ман нишон доданд, ки шахсияте як чанд мисрае, ки ман дар мавъизаҳо хондагӣ ҳастам, онҳоро аз мо айб гирифтааст ва як туҳмате дар ҳаққи мо задааст, ки гӯё ин мисраҳо ширку куфр бошанд. Албатта, он мисраҳое, ки ман хондам, яке аз онҳо аз Хайёму аз Саъдиву аз Мавлонову аз Ҳофиз аст. Дар асл ин шахсиятҳо шахсиятҳое ҳастанд, ки дар олами башарият, дар олами инсоният ва хусусан дар олами ислом машҳур ба олими дин шинохта мешаванд. Ҳаргиз ин шахсиятҳо, яъне, суханҳои ширку куфр намегӯянд. Ва аз забони Ҳофиз барои ин шахсиятҳо ҷавоб гуфтанӣ ҳастам, ки аз мефармоянд, ки чун шунидӣ сухани аҳли дил, магӯ, ки хатост, суханшинос наи, ҷони ман, хато инҷост. Бародари бузургворе, ки дар ин мисраҳо барои аз мо айб гирифтаӣ, вақте сухани дӯстои Худора, сухани олимҳои дина шунидӣ, хато нагӯ, суханшинос наи. Бародари азиз, худут маънофаҳм нестӣ, худут ин мисраҳоро, ин, яъне, ҷумлаҳоро нафаҳмидаи, хато дар ин ҷо аст. Акнун он рубоие, ки он мисрае, ки шумо айб гирифтед: май бихӯр, мусҳаф бисӯзу оташ андар Каъба зан, сокини бутхона бошу мардумозорӣ макун, маънош ин аст, бародари азиз, маънош далолати инро дорад, ки ай инсоне, ки имрӯз кори ту мардумозорӣ ҳаст, вақте мардумозориро барои худ дуруст медонӣ, ҳалол медонӣ, рав, шаробнӯшӣ ҳам бикун. Шароб ҳам ҳукмаш баробари ҳамин ҳаром аст. Чӣ навъе ки, яъне, мардумозорӣ ҳаром аст, шароб ҳам инчунин ҳаром аст. Ё ин ки Қуръона сӯзонидан, ё ин ки Каъбаро оташ задан, ё ин ки, яъне, сукунат кардан, зиндагӣ кардан дар бутхона, инҳо ҳамаш ҳаром ҳастанд дар шариат. Ин далолати ӯро надорад, ки ту бира, яъне, ки шаробнӯшӣ кун, Қуръона оташ бизан, бира, Каъбаро бисӯзон, ё ин ки бира, дар бутхона зиндагӣ кун. Ин далолат маънош ин аст, ки инсоне, ки имрӯз мардумозориро, яъне, бад дидана, зарару зиёна дар ҷомеа, дар халқи Худо дуруст медонӣ, ин корҳо ҳам мисли ҳаминҳо ҳастанд. Чӣ навъе ки инҳо гуноҳи кабираву маъна ҳаром ҳастанд, ин кори мардумозорӣ ҳам инчунин ҳаром аст. Бародари бузургвори ман, ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам, ки шахсиятҳое, ки, яъне, фақат ман дар он, яъне, наворе, ки онҳо, яъне, паҳн кардан, дар давоми сабтшон гузоштанд, фақат 55 сония, яъне 55 секунди он навора гирифтан. Давоми он навора ёфта тамошо кунед. Ман гуфтагӣ ҳастам дар давоми он, ки болои ҳар инсон ду ҳақ аст: ҳаққуллоҳ ва ҳаққулибод. Ҳаққуллоҳ ибодату бандагӣ аст. Инсон, яъне, ки дар баробари фармони Парвардигор чӣ камбудие ки кард, Аллоҳу Раббулоламин бисёр бахшандаи меҳрубон аст. Агар аз таҳти дил тавба кунад, тавбаи насӯҳ кунад, Худованд ҳар навъи гуноҳ ғайр аз ширк мебахшад. Аммо ҳаққулибод бахшида намешавад. Вақте як бародара озор додӣ, як бародара хиёнат кардӣ, туҳмат кардӣ, таъна задӣ, чӣ навъе ки имрӯз фитна андохтӣ, инҳо аз ту бахшида намешавад. Бародари бузургвори ман, то он бародарат ҳақша аз ту нагзара, ҳақша набахша, Аллоҳу Раббулоламин ҳаққи бандаҳоша намебахшад. Ҳаққи худша мебахшад. Чӣ камбудие дар ибодат бандагиш кардӣ, агар тавба кардӣ, Аллоҳу Раббулоламин ҳаққи худша мебахшад, аммо ҳаққи бандаҳоша намебахшад. Ба ҳамин хотир, бародарони бузургвори ман, ин хеле, яъне, ки ноҳаққиву ноадлӣ ҳаст, ки як бародари муъмину мусалмона нисбат ба ширку нисбат ба куфр нисбат додан. Ин хеле гуноҳи бузург аст. Ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам, ки ибтидо аввал шумо ҳаракат кунед, маънои он ҷумлаҳоро бифаҳмед. Шумо ҳоли маънофаҳм нест, шумо ҳоли иборати хуб хонда наметавонед. Фитна наандозед дар ҷомеа. Ҳаракат кун, метавонӣ, аз дастат меояд, дар халқи Худо хизмат кун, дар халқи Худо як некиву ёрдаму фоидата бирасон. Фитна хеле гуноҳи бузург аст. Фитнаро Худованд дар ҷои Қуръон бадтар аз қатл гуфтааст, аз инсон, аз одамкушӣ гуноҳи фитна, яъне, бадтар аст. Ё ин ки ҷаноб Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: الفتنة نائمة لعن الله من أيقظها. Фитна як чизи хоб аст, Худо лаънат кунад шахсиятеро, ки як фитнаи хобу бедор мекунад. Ин ҷумлаҳоро дар асл баъзе бародарҳо гуфтанд, ки дар ин ҷумла домулло хато кардааст. Ман ҳаргиз иро барои худам хато намедонам. Ин гуфтори дӯстои Худо аст, гуфтори, яъне اون عزیزهای خدا است، این خطا نیست. این معنای مجازی داره، معنای ای را فهمیدن در کار است. یک چیز معناش نافهمیده انسان نباید که هر حکم کنه. برادران بزرگوار من، منظور و مقصد من برای جواب گفتن اون برادرها نبود، چون که اونها بی سواد هستند. منظور و مقصد من جواب گفتن برای این است که جامعه باید بدانند که این جمله ها خطا نیستند، این جمله ها نادرست نیستند. فقط این جمله ها را معناشو نفهمیدن در کار است. این برادرها گفتند که یعنی مولانا و سعدی و حافظ و خیام و دیگر از بزرگای دین گفتن اینها عالم نیستند، شاعر نیست، اینها شاعر هستند. برادران بزرگوار من، در عالم بودن این شخصیت ها هیچ یگان شخصیت تردید نداره. اینها عالم هستند. اینها مولانا یک مصرع داره در مثنویش، میگه ما ز قرآن مغز را برداشتیم، پوست را با دیگران بگذاشتیم. میگه ما مغز قرآن، یعنی معنای اصل قرآن از خود کرده هستیم. وقتی که اونها معنای قرآن نفهمیده باشند، اونها معنای حدیث نفهمیده باشند، برادر بزرگوار من، من و شما خیلی دور هستیم. به این خاطر خواهش میکنم شخصیت هایی که یعنی این جمله ها را جواب گفته، اول اینکه از خدا بترسه. یک برادر مؤمن و مسلمان نسبت به شرک و کفر نسبت ندهه، کافر نگویه، خیلی گناه بزرگ است. چند کافر شما در اسلام دعوت کرده، چند کافر مسلمان کرده که امروز یک برادر مسلمان و مؤمن خود را از یعنی که از اسلام بیرون میکنه، حکم به کفر و شرک میکنه. حرکت کنه. دین اسلام دین یعنی چی است؟ دین وحدت است. دین اسلام دین مهر و محبت است. دین اسلام دین شفقت است. دین اسلام دین کینه و نفرت نیست. اگر حسد داشته باشی، مرحمت، به شخصیت من حسد کن، من بد ببین. چی در کار به اون عالم ها و با اون دوستای خدا کاردار شدن، چخگی کردن؟ به این خاطر خواهش میکنم برادرانه که اگر مقصد شما اصلاح بود، مقصد شما اصلاح کردن بود، پیش از اصلاح کردن شما ابتدا جمله ها را جستجو میکرده از کی هست. امروز اینترنت هست، در اینترنت بزن، تمام چیز جواب شما میبراره که جمله از کی است، کی گفته است، به چی معنا گفته است. اما یک چیز شنیده برابر در حال یک جوابی یعنی که ناعدلانه، یک جواب تهمت انگیز، تحقیر انگیز در حق یک برادر مؤمن و مسلمان کردن، خیلی این گناه بزرگ است. حدیث قدسی، حدیثی صحیح است. الله رب العالمین گفتن من عادى لی ولیا فقد آذنته بالحرب. هر شخصیتی که یک دوستی من با یک دوستی من دشمنی میکنه، من به ضد او جنگ اعلان میکنم. یعنی خیلی گناه بزرگ است. شخصیتی که به دوستای خدا، به اهل علم ها یعنی بدبینی داری، اونها را همچون دشمن خدا میدانی، منتظر یعنی که جنگی به خدا باش، منتظر عذاب خدا باش، منتظر بلای خدا باش. دوستای خدا میفرمایند که کینه عالمان ز ایمان نیست، دشمن عالمان مسلمان نیست. یک اهل علم بد دیدن، یک شخصیتی که در جامعه، در خلق خدا خدمت میکنه بد دیدن، از او کینه گرفتن، این خیلی نشانه نفاق است، نشانه فسق است، نشانه گمراهی است. نخواه که یک برادر مؤمن و مسلمان انسان قدر بد بینه، حتی که نسبت به شرک و کفر. امروز ببینه جامعه چقدر فساد است، جامعه چقدر رسوا است. یک انسان به نماز و نماز دعوت کنه، یک انسان فاحشه را از فحش و از ناپاکی منع بداره، یک انسان شراب نوش از راه بد منع بداره. چی در کار یک انسان صالح، یک انسان عبادتگر عیب جستجو میکنه، فتنه می اندازه در جامعه؟ و از خدا بترسی برادر، از خیلی گناه بزرگ است. خیلی این گناه گناه نابخشیدنی است. اول اینکه من شما را حوالتون به خدا میکنم، با شما جواب گفتنی هم نیست. منظور و مقصد من از این جوابنامه به خاطر اون برادرها و دوستایی بودن که امروز یعنی از روی کم فهمی و نافهمی تشویش شده بودن که شاید گفتن داملا خطا کرد، سخنهای شرک و کفر گفت. این سخنها هرگز شرک و کفر نیستن برادران بزرگوار من. یعنی که شراب نوشیدن، قرآن آتش زدن، کعبه را سوزاندن، زندگی کردن در بتخانه، زندگی کردن معنای بت پرستی را نداره. اینها همش گناه کبیره هستند. انسان از این گناه، اگر گناههایی هستند که بین انسان و پروردگار هستند، اگر انسان از این گناه ها توبه کنه، الله رب العالمین او شخصیت میبخشه. اما مردم آزاری مثل این برادرهایی که دل یک برادر پر از خون میکنن، غمگین میکنن، فتنه می اندازن، Мехоҳанд иззату обрӯйро аз ҷомеа бибаранд. Ин гуноҳ Худованд аз шумо намебахшад. Ин гуноҳ то он бародаре ки озораш дода, таҳқираш карда, дар ҳаққаш суханҳои қабеҳу бад гуфтай, то он бародар ин гуноҳ аз шумо набахшад, гуноҳи шуморо Худованд намебахшад, бародари бузургвори ман. Ба ин хотир, агар манзуру мақсади шумо аз ин навор ки ҳай, Абдуқодир инсони, яъне, ба обрӯ аст, инсони машҳур аст, имрӯз мардум ба хотири хизмат кардан дар динаш ӯро эҳтиром мекунанд, гӯш мекунанд, манзуру мақсади шумо аз рӯи ин навор, яъне, пул кор кардан бошад, валлоҳи қасам, он пул барои шумо ҳаром аст, он даромад барои шумо ҳаром аст. Аз Худо бутарсе, ин корҳоро накунед, бародарои бузургвори ман. Агар аз рӯи саҳву хато буд, аз Худо бутарсе, назди Худо тавба кунед. Аммо қасдан аз рӯи кина бошад, ман ҳаволаи шуморо ба Аллоҳ мекунам. Мунтазири азоби Худо, мунтазири ҷавоби Аллоҳу Раббулъоламин бошед. Мақсади ман, манзури ман, яъне, дар дини Худо, дар халқи Худо, дар миллати шарифу азизам хизмат кардан аст, бародарони азизи ман. Ягон мақсаду ягон, яъне, нияти ғараз надорам. Ба ин хотир хоҳиш мекунам, ки нисбат ба як бародари муъмину мусулмон бадгумон набошед, нисбат ба як бародари муъмину мусалмон гуфтори бад надошта бошед. Имрӯз бибинед, чӣ қадар гӯяндаҳо кам аст. Имрӯз бо Абдуқодир аст, ки ҷуръат мекунад, дар минбар нишаста мардума насиҳат мекунад. Имрӯз ҳама хомӯширо ихтиёрӣ карданд. Ба ҳамин хотир аз Худо бутарсе, бародарои бузургвори ман, аз Худо бутарсе, дар ҷомеа фитна наандозе. Ҳаракат кунед, ҳамеша хоҳони оромӣ, хоҳони ободӣ, хоҳони тараққиёт, пешрафти миллату халқи мусалмон бошед. Ҳамаи шуморо, бародарони бузургвори ман, ба Худо амонат месупорам. Шахсиятҳое ки ин навори моро тамошо карде, ҳама шуморо ба Худо амонат месупорам. Бародарои мусофиру муҳоҷири ман, Худованди бузургвор шуморо дар ҳифзи амонаш нигаҳ бидорад. Худованд ҳамеша сарбаланду саодатманд, хушҳолу хушбахт бошед. Худованд ҳаргиз хориро набине аз ин вабоҳо, аз ин дардҳои табобат нашавандае, ки имрӯз дар ҷомеа зиёд аст. Худованд шуморо нигаҳ бидорад ва Парвардигори бузургвор аз ин фитнаҳо кулли муъминҳо ва мусалмонҳоро дар ҳифзи амонаш нигаҳ бидорад. Шумо ҳам бошед, бародари азиз, аз чунин фитнаҳо дар ҳаққи мо дуо кунед, ки Худованди бузургвор моро аз ин фитнаҳо нигаҳбон бошад ва Худованд он бародарҳое ки дар ҳаққи мо туҳмат карданд, Худованд онҳоро тавфиқи ибодату бандагиро барошон насиб бигардонад. Худованд дилҳои онҳоро аз кинаву ҳасад, аз бадбинӣ соф покиза бигардонад. Боқӣ ҳама дар амони Аллоҳ бошед. Ва охиру даъвона ан алҳамду лиллаҳи рабби лъоламин.